دوستانی عزیز، سازین همه کسا فرزنداتون خوبن، همتون خوش آمدین به کانال ما. ویدیو امروزه را تماشا کنین. دخترای خوشروی، من امیدوارم که شما معقول میشود. من دینا ویدیو پرداختم، از شما خفه شدم که بسیاریتون ندر اومدین تماشا نکردین. خیلی شاید یگان کار داشتین. امروز بدروین ویدیوی دینگینه را تماشا کنین که بعد مزیق میشوم. دیر ویدیو میکنم. دخترای خوشروی، من اینجا ما پیروژنیک تیار کرده استم. پیروژنی мода чорна тухм дар корай, ванилин дар корай, разрихи тил дар корай, баъд шакар дар корай духтаро. ним пиёлаҳак шакар, 250 грамм ор духтаро. ним хел тухма зардира сафеди ҷудо кардум. сафедиша аввал қатъи камтарак намаку шакар лад задум ба миксер, баъдан зарди тухма дохтум, болад задам, баъд орда дохтум, кофтим, шахшрӯйнам хеле якҷояш кардам. тамошобинон, шуморам як бор агар тайёр кардагӣ набошен, тайёр кунен. умедворам ки маъқултон мешавад. беҳад ба маззаҳакай. ина листа ман маска кардам такша. баъд да лист мемонем 160 градусда мемонем. хайди хубкай ҳар кас ҳар хелай то ҳамин сирх шидан шад духтарако. видеоро тамошо кунен. як хело меган ки уведомление намешава, намеояд, аммо барое ки шумо колокольчика, яъне ки зангулачаро ҷиқидагӣ нестен. тамошобинон, барои он қадар ҳама акт колокольчика биҷиқен. подписчикои нав, раҳмат ки канали маро интихоб кардем, подписатсия кардем. хуш омаден ҳамат. ина духтаро ма дар духовка мемонам. ша мегӯянд ки ҳар рӯз видео ко, ҳар рӯз видео ки намашуда, ҳар рӯз як видео кардистам, бо шумо тамошо накардистен. рӯз шумода боз ширкати атомиро тавсия метем ки анами хоҳараки ма кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. ширкати атомӣ кори беҳтаринае ки ҳамаи маҳсулота дора. ба хубиш дар чие ки шумо дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед дар 2000 рубли русӣ тамом. бисёр аз худ намекунед, айзвания намеғалтем, балотон намесӯзад, ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ки ягон чӣ харидорӣ кунед. ширкати атомӣ тамоми намуди доруворӣ, косметикӣ, ҳама чиза дора. шумо да чизи дар кора бахтона як бор заказ мекунед, ба ҳами 2 одама да тактон регистратсия мекунед, тамом. медонем ки одам кофтан барои бисёриҳо мушкилай. барои ҳамин қадар ширкати беҳтаринае. медроем ҳама каса рақамҳои болои экран менависонем. хоҳарҷони ма ба тамоми нозикиҳош кора да шумо мефаҳмона ва то ба похестантона ёрдам мекуна. касоне ки кор кардан намехоҳанд, ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора. марҳамат кунед, заказ кунед ва шуморо роӣ мекунанд. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. леки ман боварӣ дорам кор да шумо маъқул мешавад. медоед ҳамроҳи хоҳари ман кор мекунед ва орзуҳоятон ки амалӣ наштад ба ширкати атомӣ амалиш мекунед. духтарои хушрӯи ман, ногуфта намона ки командаи анами хоҳаракда якчанд апашкои будиянд ки фарзанддор нашидиянд чанд солӣ. баъд айнами доруҳои атомӣ заказ кардиянд. хай фарзанддор шуданд. аввалаш аллоҳи меҳрубон, баъдан ягон чиз сабаб мешавад. канали ман мерава, айноми канали ман салом расонед. шумо да агар харидорӣ карданӣ бошед арзонтар роӣ мекунанд ва баъд агар кор карданӣ бошед шумо да ба тамоми нозикиш мефаҳмонанд. беҳтаринон, марҳамат кунед, фурсат аз даст надиҳед. бидроед қадди хоҳари беҳтарини ман кор кунед. иҷода бисквита ки ман тайёр шид. анамихе я бакалака мегирем. ба анами тарз чӣ мекунем духтаро. касе дар видео маъқул нест, хоҳиш мекунам тамошо накунед ва гапҳои бад нанависонед. чӣ дар кораи гапи бад дар ютуб миллион намуд каналай. бидроед дига чӣ тамошо кунед. чизи маъқули дилтона дар ютуб ёфта метонед. ами дили як каса ранҷондан хуб нест. дӯстони азизи мо ҳамамон тоҷикем, ҳамамон мусулмонем. дили якдигарро наранҷонем. чӣ дар кор дар дунёи дурӯза. ина духтаракҳои хушрӯи ман, иҷода намихе крошки кардам зиёд якоша. Асам духтаракҳои хушрӯи ман, иҷа мамам пиросни калеста симода мефоя уда контор мефоям хели пиросни бикунан. аввал смамадон ҳамаи корора мама гуфта мекунан. иҷа мамам икаса баъд тамом кардим мамадон иҷаста. иҷа духтаро кремша тайёр кардастам. мега шумоам гудакотонда бикунед мефора. кошки ами бихӯрам пирожнира. на мехӯра. и қапидадаш хеле пирожни мирожни. хай хулас духтаро иҷода кремишда маскаву молоко я маскаи майдаҳак бигем. молоко ама маскам калон буд. ман нимташа гирифтам.
баъд миксер қати задам. Мана мехе креми ғавз акаки хушрӯши намехе крем мекунем. Бухоин аму як тара мехе крем кунен, крошкиёш ачкунен, тамом даболош амад хеле дутага кардам, гуфтам баланди хушрӯ шава. Ана мехе тамошобинои азиз, ҳаматон да ҳазор раҳмат ки мара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен, вақти қимати худтона дареғ намедорен. Ай ҳаматон миннатдорам дӯстони азизи ман. Ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Лекин ин видеои динагинара тамошо накарден, ман зиқ шидам. Хушрӯ тамошо кунен. Ака канали мо 9 10,000 14,000 20,000 просмотр мегира, вақте ки 6,000 бигира, и барои канали мора неудоб най гуфтиам гапо. Бароям қадар тамошо кунен азизони дилам. Дастгирӣ кунен. Агар буфоратона ки ман ҳар рӯз видео кунам, дастгирӣ кунен, тамошо кунен, коракотона бикунен, баъд видеои мара тамошо кунен. Ине мехе духтаро ҷада крошкиёша кардестам даболош, аялав крем кардестам. Комментариякотона ҷавоб надодам, ҳозир ина бекор шидам. Иншолло ки ҳама актона ҷавоб метам. Ман ҳама вақт комментариҳои шумо да ҷавоб додагиам, барое ки шумо вақти қимати худтона дареғ намедорен, да ман комментария менависен. Ман мисол як рӯз пас, 2 рӯз пас ё ки ҳамун рӯз ман ҳамаи шуморо ҷавоб метам. Дина кор доштам. Ина иҷада пирожниякҳои марам тайёр шидак. Намехе бо лаззатаки хушрӯай ба маззаҳакай духтаро шуморам тайёр кунен, попробовать кунен. Умедворам ки маъқултон мешава. Нашикаста меша барое ки питаться накарда будолӣ. Амехе кардам сразу шумода нишон додам. Адай ҷа боша мо кор доштем, чӣ хеле ки гуфтам. Баъди кормон набуд кардан рафтем обедкунӣ. Бо шумода видео кардам. Видеоро тамошо кунен. Агар маъқул шуда боша лайкотона бонед, фикрҳои хуби худтона дар комментария бинависонед. Бениҳоят хурсанд мешам. Дочки, они совсем другие. Дай Аллах, и у вас будут дочери. Ҷанавора ба охир мерасонам. Худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда. Дӯстони азизи ман.